Ассалому алайкум мухлисони канали Савдо тиҷӣ. Бардро вахтори азиз ҳама каса созаен хубаен саломатиётон хубай настренатон созай. Бардро имрӯз чӣ хеле десен як навори пачкаи дига, яъне ки навори мошинҳои фурушиай, мошинҳои ҳар хела мошинҳои зур-зура мондагиен. Бардро марҳамат тамошо кунен. Ва касера мефора ки навори хонаҳои фуруширо тамошо кунем, дар комментария канали диеми хидмат закрепит кардагием. Дар канал бародарҷоно бидроен хонаҳои фуруширо тамошо кунен. Ва дар ин канале десен бардро мошинҳои арзон ҳаме партом ки шумо тамошо кунен, роҳат кунен. Ҳамун як дона лайки бепла биҷиқен, нами номро да чизе фурушӣ дошта бошен, роӣ кунен. Рафтем. Дустони азиз, навора сар кардем, бо диққат тамошо кунен. бисёри бардро дар видеои пешна нависавдан ки ягон Nexia арзонтар бумон гуфтавдан. Бардро ина як Nexia арзонай соли баромадаш 1996 будай, сӯзишвориш бензин газ кор мекунад. Гуфтагиай кузов седан, ранги сафед, объем моториш 1.6 литр, коробкаи мошин механикай. соҳиби мошин гуфтагиай ки мошинам дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. чӣ хеле десем бардро ҳолати краскаш ҳам созай мошина. мошин қарор дорад дар ноҳияи ҷолдини Балхи, номи пешинаш Румӣ, нархша 13500 сомонӣ мега. 13500 сомонӣ. Бо гуфтагие ки касе харидори аниқ боша арзон мешава. номрои телефонаш аст, занг бизанем бардаро. дӯстони азиз, эълона давом метем. даётон биёрам ки касера мефора хонаҳои фурушӣ тамошо кунем, дар комментария канали диеми хидмат закрепит кардагием. уҷарам як хабар бигирем. бардрои мошини десен Nissan Maxima соли баромадаш 2000, сӯзишвориш танҳо гази холӣ будай. кузов седан, ранги серебристи, объем моториш 2 литр, коробка автомат будай. соҳиби мошин гуфтагия ки срочно мефурӯшимша бе перекидкай, ҳама ҷош заводскояй. хоб состояниш зурай, газаш заводской будай. расходиш 10 литр газ қати 75 км мегаштай. фақат як хадавоиш мекунӣ, тамом ба нарӯшкашам кам камакӣ кор доштай. бардрои мошини десен қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархша 25000 сомонӣ мега, бо арзонам мешава. Максимаи 2000 сол 25000 сомон. ина номрои телефонаш, маълумоти бештара метавонед дар ҳамин рақамҳо занг бизанед. бардрои эълона давом метем. бисёри бародарои мо мисол мерседесҳоро дӯст медоранд. дар комментария бисёртарам хеле мерседес мепурсанд, бо нархи арзон да мепурсанд. мисол 50-60 та неву арзонтар гуфтавдан. ба ҳамин хотир бардрои на як мерседеси дига цекла соли баромадаш 1995, сӯзишвориш бензин газ кор мекардай. кузов седан, ранги сафед, чӣ хеле десен, объем моториш 1.8 литр, коробка механикай. соҳиби мошин гуфтагиай ки мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, срочни фурӯхтан дар кораиша ҳама ҷош соз будай, фақат харидори аниқ бошен, ба занг бизанен. срочни пулум дар корай зарурон гуфтагиай. қарор дорад дар шаҳри Хучанд, нархша 35000 сомонӣ мега. бардро мерседеси 95 сол 35000 сомон. ина номрои телефонаш, номрои Тоҷикистонай, занг бизанед. бардро эълона давом метем. фақат як дона лайки бепла биҷиқенед ва дар комментария бинависен ки чӣ хеле мошинҳо шумо дар корай. бисёри бардро ай Тоҷикистон ай ғарибӣ тамошо мекунанд. бачаҳои ёш мисол маладёжни мефорашон ки мошинои маладёжни тамошо кунанд. бардрои на як тай дига ВАЗ 2110 чӣ хеле десен, соли баромадаш 2001, солҳои хай хеле навтар шай. сӯзишвориш бензин газ кор мекунад. кузов седан, ранги серебристи, объем моториш 1.6 литр, коробка механикай. соҳиби мошин гуфтагия ки мошинам дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, срочни фурӯхтан дар корай, конкретни харидор боша занг бизана, бо арзон мешава. мошинам 99% гуфтагиай. қарор дорад дар ноҳияи Қабодиён, нархша 18000 сомонӣ мега, бо арзонам мешава. марҳамат, занг бизанед. дӯстони азиз, эълона давом метем. мегзарем ба як мошини фурӯши дига. бардро чӣ хеле десен ВАЗ 2107 соли баромадаш 2012 будай. солҳои навшай, сӯзишвориш бензини холӣ, кузов седан, объем моториш 1.7 литр, коробка механикай. соҳиби мошин гуфтагия ки мошинам дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 4 та калонкаи тенҷи бад задагиай, мисол басаш зури бад будай. кашиши мотор ранги спортивниай, спортай мақсад гуфтагиай. қарор дорад мошин дар шаҳри Душанбе, нархша 34500 сомонӣ мега. 34500 сомонӣ шумо метавонед бардро ВАЗ 2107 2012 сола бихарен. ина номрои телефонаш. соҳиби мошин гуфтагиай ки илтимос касе харидори аниқ боша, ба занг бизана.
дӯстони азиз, эълона давом метем. Дар видеои пешина навистабдан ки ягон тикои арзонтар боне. Ба ҳамин хотир бардорои на як Daewoo Tico соли баромадаш 1996 ай, сӯзишвориш бензин газ кор мекардай. Кузовша Хетчбек гуфтагия бардро, абъём мотораш 1 литр. Камрасход, абъём мотораш 1 литр, коробка механикай. сои мошин гуфтагия ки мошинам дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора, 1 сола ҳуҷҷат доштае бардро, беҳтарин мошинае бардро, фақат аккумулятор надоштае тамом. бардро хай мегири аккумулятор мисол мезаниш, ҳай мекунӣ мегарди. қарор дорад дар шаҳри Турсунзода, номи пешинаш Регар, нархша 10500 сомонӣ мега. 10500 сомонӣ. номеро телефонаш ҳастае, маълумоти бештара занг бизанед. ва дӯстони азиз, мегзарем ба як мошини фурӯши дига. мошини хубай, бисёри бардро мисол ҳамхели мошинҳоро ҳай кардагиан, медонанд ки чӣ хели мошиноям ё. касе намедона бардро Opel Astra FI Хетчбек ай бардро, соли баромадаш 1997, сӯзишвориш бензин газ кор мекуна. кузовша чӣ хеле гуфтам, Хетчбек, рангаш золотисия, абъём мотораш 1.6 литр, коробка механик будай. сои мошин гуфтагия ки мошинам дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, 4 та баллони нав газ бензин кор мекуна, моторшам созай. ҳамин мошине десем бардро як даст гаштагӣ будай. як даст мисол ҳар даста нестай. қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархша 32000 сомонӣ мега бардро. солаш 97 ай, 32000 сомон. номерои телефонаш ҳаст, занг бизанед. ва дӯстони азиз, мегзарем ба як мошини фурӯши дига. мошини камрасходай, бисёрот медонем бардро, Daewoo Matizai. соли баромадаш 1998 ай, сӯзишвориш танҳо бензин. кузовша Хетчбек гуфтагия, рангаш жолти бардро, абъём моторша 1 литр гуфтагия. 1 литр абъём мотораш, коробка механикай. сои мошин гуфтагия ки мошинам дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. бардро чӣ хеле десен, краскаш ҳам созай. документош то моҳи октябр будай. то моҳи октябр документ доштай. қарор дорад мошин дар шаҳри Душанбе, нархша 13000 сомонӣ мега бардро. 13000 сомон, Матиз 98 сол. номерои телефонаш ҳастай, маълумоти бештара занг бизанед. дӯстони азиз, касе ки тамошо кардесай, бардро бутонен як дона лайки бепала бижихен, ҳамин видеои моро дар имотон падилитса кунен ва касера мефора хонаҳои фурӯшӣ тамошо кунем, дар комментария канали диюми хидмат закрепит кардагием, бидурен видеои хонаҳои фурӯширо тамошо кунем бардаҷоно. дӯстони азиз, ин мошини десен ВАЗ 21099 соли баромадаш 1997 ай, сӯзишвориш бензини холӣ, кузов седан, абъём мотораш 1.5 литр, коробка механикай. сои мошин гуфтагия ки мошинам дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора. бардро ҳолати краскаш ҳам созай, чӣ хеле десен, дисковаш ҳам хай созай. қарор дора дар шаҳри Хучанд, нархша 11000 сомонӣ мега. 11000 сомон бардро, солаш 97, ВАЗ 2199. номерои телефонаш ҳастай, номерои Тоҷикистон ай бардро, маълумоти бештара метавонед дар ҳамин рақамҳо занг бизанед, мошини арзона бихаред. дӯстони азиз, мегзарем ба як мошини фурӯши дига. Opel Хетчбек ай бардро, соли баромадаш 1995, сӯзишвориш бензин газ кор мекуна, абъём мотораш 1.6 литр, коробка механикай. сои мошин гуфтагия ки мошина мефурӯшам, Opel Хетчбек ай, дар ҳолати хуб қарор дорад, документош то охири моҳи октябр будай. 4 баллони созай, краска мега. иншоалло бо муомила мекунем гуфтагия. қарор дорад мошин дар шаҳри Душанбе, нархша 19500 сомонӣ мега. бардро Хетчбека солаш 95 ай, нархаш 19500 сомонӣ мега. бо арзонам мекадай. ина номерои телефонаш, номерои Тоҷикистон бардро, шумо метавонед ки маълумоти бештара дар ҳамин рақамҳо занг бизанед, мошини арзона бихаред. ва дӯстони азиз, мегзарем ба мошини навбатӣ Daewoo Leganze, соли баромадаш 1998 ай, сӯзишвориш бензин газ кор мекуна, кузов седан, рангаш сиёҳ ай, чӣ хеле десен, абъём мотораш 1.8 литр, коробка механикай. сои мошин гуфтагия ки мошинам дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора бардро, ҳама ҷош созай, мошин як дастай, такси задагӣ нестай бардро, касе харидор боша бо арзонам мешава. Leganze бардро, 98 сол, ҳолати дисковаша чӣ хеле десен, дискови фасон доштай, хай краскашам бад нест, созай гуфтагия. қарор дора мошин дар шаҳри Душанбе, нархша 13000 сомонӣ мега бардро. 13000 сомонида шумо метавонед Leganze 98 сола бихаред. ина номерои телефонаш, маълумоти бештара дар ҳамин рақамҳо занг бизанед.
бардро илона давом метем мегзарем ба мошини Astra F бардро дар кузофи универсал, яъне ки караван бардро бисёр барои боркашии мошино хубане ки барои харбуза, тарбуз ё мисол помидор, бодринг хеле корода беҳад мошинои хубан ба қувватан. Чухеле гуфтам бардро Opel Astra F соли баромадаш 1993 сӯзишвориш бензин газ кор мекарда, кузофиш универсал, рангиш кабуд, объем моториш 1.6 литр, коробка механика. Сои мошин гуфтагие ки срочни пулум дар кора, техас моториш навай, аккумуляториш навай, илтимос беҳуда занг назанем гуфтагие, фақат харидоро занг бизана. Дустони азиз, ай мошини десен қарор дорад дар шаҳри Исфара, нархша 23000 сомонӣ мега. Солиш 93, караван бардро 23000 сомонӣ. номерои телефонаш ҳаст, номерои Тоҷикистон, маълумоти бештара дар ҳамин рақамҳо занг бизанед. ва бардорои азиз, ин мошини десен мошин аварияй, мисол касе намедона, касе надидеса бардро мошин аварияй, задагия яъне биге мешава. ваз 2107 соли баромадаш 1999 сӯзишвориш бензин газ кор мекардай, аварияй бардро бо як бор дига такрор мекунам, кузов сидан ранги сафед, объем моторша 06 литр гуфтагиай. коробкаи мошин механикаи мошин задаги будай чихеле десен я параш пачақай қарор дорад дар шаҳри Истаравша, нархша 5500 сомонӣ мега бардро 5500 сомонӣ. хай бардро аварини будай форад мегири, мошина соз мекунӣ, агар на форад мегири запчас мекунӣ, мисол моторша отдельни, чизоша отдельни мефурӯшӣ. номерои Тоҷикистон дар ҳамин рақамҳо занг бизанед касе харидорен. бардро монда нашиден охи ибад навори Мошинҳои Фуруши имрӯза касе то охири видеоро тамошо кард, дар комментария рақами 1 гап нависед, ман мефаҳмам ки шумо то охири видеоро тамошо кардед. ва бардро агар видео маъқул шуда боша ҳам як дона лайки бепла биҷиқен, ҳамин видеои моро дар имотон падилица кунед ва чӣ мошине ки намондум бардро дар комментария бинависед, агар ман арзонтар шавифтам барои шумо ренам хел реклама мекунам. бардро ба як чи дигар аётон наброрен ки касера мефора ки хонаҳои фурӯширо, видеои хонаҳои фурӯширо тамошо кунам, дар комментария бардро канали диеми хидмат закрепит кардагим, дар ӯ канал бидроен видеои хонаҳои фурӯширо тамошо кунед, беҳтарин наворо дора. хай бардро инам хеле бад видеои имрӯза, то видеои оянда худо нигаҳбонтон боша. хай.